ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, подписчикои сомонаи хонатеҷе. Ҳама каса хубен? Ирӯз 1 июли соли 2024 рубл дар рӯи экрани шумо бачаҳои азиз. ирӯза навор астай. Хонаҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Данғара гарени баромад кард беҳад бисёр астай. Аз ноҳияи Ҳамадонӣ квартираҳои фурӯшиам астай. Баъри шумо тамошо кунед. барои реклама дӯстон ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp ахираш 9997 WhatsApp мо ҳай. роӣ кунед, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. ба хотири пешрафти канали мо ҳатман ва ҳатман навора то охир тамошо кунед. дар комментария аз куҷо то чанд сума хона дар кор пешниҳод мекунем. шумо нависед, фақат лайкора ҳатман бизанед дар ҳамин навор. дар канали мо хонатеҷа подписатсия кунед, навора сар мекунед бачаҳо. инак дӯстон мегзарем ба якум хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шарифи 1, деҳаи Ҷарбулоқ. се хона, масоҳаташ бошад 8 сотихай. анаи хонара бачаҳко шумо бо диққат тамошо кунед. гирдаш маҳкам, беринда обай, шланг дорад. хона медорен. ана ҳавлӣ, ана агарот, у тараф барак, ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, дигаро ҳастай. ана ин хона бениҳоят хонаи зебо фасон. 170,000 сомонӣ хеле нарх камай бачаҳо. просто ҳамун нафарое ки конкретни харидорен, марда гурида ҳамун нафаро занг занен. 210 дона мирғи, хурӯза, ҳундуку ва дигаро мақсад бо муомила савдо карда мешавад. ина зиндагии тайёр. се хона, масоҳат 8 сотих. ватсапи асосӣ рақамҳои 880, ватсапи дуюм 00433, дастӣ 907 аз Тоҷикистон прямой занг занед. наздики ҳами хонада мактаб 60 метр раҳай, пишти хона мактаб, масҷид 120 метр, ишам наздики дай. дар пеши раҳи поездай, лави раҳда қарор дорад. хона, яъне ки хонаҳо 6/3, обши хонаҳо 9 тай дӯстон. иҷода ака 3 таша номбар кардем. обши 9 комната хона то калидори дигаро. алохонаву кухни 2 та дорад. кухни оғил 2 та дорад. мақсад муомила ҳам мешавад. маслиҳат мекунем. боз ҳозирашта 170,000 сомонӣ мегам. боз муомилаи хуб дорад. фақат бачаҳко занг бизанен, бихарен. хулас дига аз канали Хонатеҷе занг бизанен ки аз номи канали Хонатеҷе гап бизанен. хулас мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. лайкора бизанен бачаҳко пабратски. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, ноҳияи Фархор, деҳаи Галшан. 7 сотиха масоҳат, 2 комнатага. инами хонара бинем бачаҳо. хеле нархҳо фикр мекунам камай. фақат Савдо ТВ навор мекунава, Хонатеҷа навор мекунам. мо 2 канал дорем. якташ Савдо ТВ, қариб 30,000 подписка дорем. яктагаш Хонатеҷа, баҳри шумо ира кушодем мо. ана ҳамин хона фурӯхта мешавад. ноҳияи Фархор, деҳаи Галшан, 7 сотих, 2 комната. ватсапшон занг занен. хонаи фурӯшӣ. хулас шароитҳои хуб, қатъӣ. калидор бания дар даруни хона, алохона, анҷомхона дорад. хулас шароитҳош хубай, бад нестай. метонем савдош кунем. 95,000 сум бо муомила дорад. инамиқа нархҳо бачаҳко. лайкора ҳатман бизанен. дар канали Хонатеҷа подписатсия кунен. рӯй кунем бачаҳое ки хонахар ҳастан, анаи хонаҳои арзона. хулас пешниҳодшон бикунен. видео када хонаҳотона хулас рӯй кунем. бо реклама бачаҳко фурӯшта мегузорем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигиишам, ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳқонарик меган. ана ҳамуҷа масоҳати 8 сотиха, 4 комнатага, 165,000 сомон нарх. барои тамос гирифтан ами хона рақамҳои 559 ё ки WhatsApp Русия +1 952
میتونین بچه‌ها زنگ بزنین مسیح کنین. خانه را در 2019 سال یعنی که 5-6 سال پیش ساختن. در قریبش مکتب مسجد هسته، اپتیک هسته، مدپونکم هسته. بلنسه کم تر دورتر مسئله خانه قطعی کردی داده نمیشد. طول که به سامانی 165,000 سامانی فروخته می شود. کرود پدرکه. دوستان زنگ بزنین. خلاص چخ کرده خانه چرا ای دست نتین بگیرین شم. کدام خانه ای که معقول میشه در همین نوار ایروزه خانه تجه. این خانه تجه همین بر شما مقصد کانال شده گیم که خانه های فروشی تاجیکستان خانه تجه. لایک ها رو حتما بزنین. روی کنین چیزی داریم و رکلامش میکنیم فروش نمیگذاریم. اینک دوستان میگذاریم به چهارم خانه فروشی. خانه فروشی است که دو کامناتگه کوارتیره 7 اتاژ 68 متر کوادراتی شهر دوشنبه ناحیه اسماعیلی سامانی 260,000 سومون نرخ. خانه کروبکه بیز ریمونت یعنی که ساختمانی نو تمام. این همی حالت خودتون با شکاتور میکنین شپکلوفکه و گل کوریش خودتون میکنین. سروشنا خانه فروشی در نزدی بازاری مهرگان کنیچکای مشروکه های 25 د قرار دارد. خلاصی گپ سودا میشه. معامله کنیم بچه‌ها زنگات که چخ کرده بگیرین شم. اگر از نوع کانال خانه تجه زنگ زنین شما رو باز که ان شاء الله میکنه. حتما بچه‌ها مراجعت کرده لایکاتون هم بزنین. در کانال ما подписаться کردن فراموش نکنین بچه عزیز. اینک میگذاریم به پنجم خانه فروشیمون. خانه فروشی است که نزدی حولگی 3 کامناته مساحتش 7 سوتیخه ناحیه همدانی محله وحدت ده قرار دارد. 250,000 سوم نرخش. انا همین خانه در حال سودا کرده می شود. رقم های واتساپ 911 زنگ بزنین. السلام علیکم میگه سراجنا فروشی ناحیه همدانی محله وحدت خلاص برکای قویدوی بنیای زمانوی کوخنی آب بردگی میگه آبش مقصد پرابلم نیست. از سوید دوره علاخونه آغل حاجت خونه باز فوندامنتوی گلاونیش ریختگی تیار. خلاص گپ که خلاص شرایط خوب قطعی سودا کرده می شود. سروشنا 250 تا با معاملهش میکنه میگن. میگذاریم به ششم خانه فروشی. خانه فروشی است که 4 کامناتگه مساحت 8 سوتیخه ناحیه دنغره دهه مهرآور
100,000 сомонӣ. Масъалаи чиша меган? фасади дарунаш лойблок чиндагӣ ҳастай. хеле фикр накунед ки вақти гармида хона беҳад гарм мешавад. дарунаш хулас фасади дарун лойблок чиндагӣ тайёрай. ана ҳамин ҳавлӣ яъне ки ҳамвор 100,000 сум бо савдо дора муомила мешавад. Да хулас 4 комната масоати 8 сотиха. рости амин рӯзо дастгирӣ чота сис шидестай бачако. лайкотон беҳад камай, дастгирӣ беҳад кам шидестай. яъне ки дастгирӣ сис шавагар наворҳои ҷолиб камтар мешавад. ҳар як нафаре ки тамошо мекуна лайкора дареғ надорем бачаҳо, конкретни бизанем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшии замонавӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб маҳаллаи тиллои обувная фабрикада қарор дорад. дар 4 этаж ҳамин хона қарор дорад. дом аслан 6 этажа. дихонага 50 метри квадратӣ, нархиш 155,000 сомонӣ ай. рақамҳои ахираш 4444 ватсап дора. доми 6 этажа. хона дар 4 этаж. иҷозати ремонт ҳастай. кухни алоҳида. об свет дора срочно. ҳамаи хонаҳо хулас тиреза. кухни алоҳида, тиреза ҳам дорад. хулас муомилаи хуб мекунанша. бо кирпичи пухта хонара вардошанд. зангаат кард чахчах кунед аз номи канали Хонатеҷе. маслиҳат карда хонара срочно харидорӣ кунед дӯстон. ина мардуми сарбаланди Кӯлоб, ина хуласи гап муомила кунед, хоначаро бихаренша. дӯстон, навори Хонатеҷа ирӯзаша тамом шидестай. хулоси гап ки далши наворҳои моро дар канали Саудо ТВ дароен тамошо кунен. 30,000 подписчик қариб дорем. ютубда дароен поиста бинен. навор тамом шид. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, мошин, хона чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. хоҳишай ҳаматон як бор дига лайкҳои бепла ҳатман бизанен. касоне ки навора то охир тамошо кард нагзаронда, нависен дар комментария ки Хонатеҷе мо навори шуморо то охир нагзаронда тамошо кардем. фикр мекунам нестай нафаре ки навори моро то охир тамошо карда боша. агар ки боша ҳатман нависен ки мо тамошо кардем. боқӣ дар амони худо то навори баъдина. худотона эҳтиёт кунед бачаҳои азиз.